фирош да сайтш мега ки и тухмата и гап дурӯғай ма хеле накадам ма шайтон нестам ма ҳаққи мардума намехӯрам. Хуб ба смсо бовар накардем ки ҳами духта ном фамилияи хича инстаграми хича инака галасавоиро гӯш кунем ки чӣ ваъда дод оқибат чӣ кор кард чӣ накард чихема қатиш гап задагем апаҷон гуфта ҳурмат кардагем аммо и оқипадари лаънатӣ гуфти ҳамун гапо пула гирифти кори мара буд накард инаҳа галасавоиро гӯш кунем. Шорачами? Шорача? Okay. Алло. Апа Мерафрӯз шуди? Меша. Апа Мерафрӯз. Ами чизое ки ди накардем ку барномае кардем. Вообще ма да қаноат накардестем. Чихе? Мақсад чихе мара аввал омаден $600 ма гирифтаен 2 моҳ пеш. Гуфтен ки логотипит мекунам, логотипам накарден як. Гуфтен роликта мекунам да экран мемонам не бе апай Мерафрӯз ма ҳамчу зан қатиш мо гап задистам ҳамчу ай лав зихтон ай гап хитон ма ягон чиз қуш накардестам не ма додвой накардестам апай Мерафрӯз не ма апай Мерафрӯз ҳамчу зан гуфтестам ма ина ба ҳазур айда ба худо тони пас намешава апай Мерафрӯз мақсад якум бор гаштем ки логотипит мекунам накардем майли $1000 договор кардем бафтен майли 6 тафата буброд $600 метимад ҳар я модели $100 ана мега апа Мерафрӯз ба худо и гапора назанен ҳамчу зан ма ба худо қайтон муомилаи ҳамчу оромона ҳамчу зан гап задисам ки мақсад гуфтан ки чиза мекунам вайд мекунам логотипит мекунам накардем хай майли логотипи кунам кати биромадам гуфти роликит мекунам да экран мемонумад роликит мебуранд духтара код мебуранд фотора пакат мекунам ами гап буд апа Мерафрӯз ҷон накардем оли гӯш кун апа Мерафрӯз ҷон ман ҳамчу зан гап задистам апа Мерафрӯз ролика мекунан 800 $600 кас мекунан неки шумо мастуми калон гирифтен $600 гирифтен медонен ки ман духтари 20-21 толам ка меҳнат кардам арендам қимата ҷои че даём омаден ҳар рӯз меомаден дилбардорӣ мекарден матра реклама мекунам матра ихел мекунам ма дидам чӣ кор карди апай Мерафрӯз ҷон апай Мерафрӯз ма камера дорум охи камераи корхонаи маса мега ма кай пешта омадам баъд майли ролик накардем локатив накардем ма рафтем ки ман метонистам дигар талона интихоб кунам ма чӣ ба дигароро накардам хита кардам навкураи рекламаи ба қуввати зуруд меша конкурентҳои ба қуввата оварден карон визажист салони стумая ӯ қа тайёрӣ диде спортномаи зан ва мард ҷоизаи увора бинанд сертификатҳои увора би иқа гап заден иқа баромад карден иқа тайёрира дидан не гӯш кунен апай Мерафрӯз иқа баромади зур кардан мо духтаромона диден чӣ хадистид ахмақкорӣ не тарафмон меои зангит мезанем телефона ким кира мети апай Мерафрӯз зангит мезанем телефона ким кира мети бовар надорум ки апай Мерафрӯз гашифти ки да пеши ширма да пеш плакат фотосессия мекунад не хатма ба микрофон баланд гаш гуфт ки ба саҳна мехонем салони сумая худат гардарести салони сумая нушини авазӣ намедонӣ чӣ бугӯй вообще гирифте ку дар айнем боло дар замин задимон ба зур ба номи худо апай Мерафрӯз хидмат капидам гуфтам хай саҳнамон хуб мешава амрад мега ки телефонат ғавз боша ба музика худат мегӯи музикаи ютуба монен ки ютуб авторски намекапа полинам хеле гирифти айгӣ дагӣ монзади апай Мерафрӯз мада не сура дар корай не видео дар кора аистум даку ма реклама мекардам видеоролик мекардам и соз буд мада не ки омади ҳамчу зан гашифти ма дастгирӣ мекунам ма хатид ҳамкорӣ мекунам ма иншолло трая рекламаи ба қувват мекунам ма ҳамаи ҳами гапота нигоҳ карда қайта ҳамкорӣ кардам ҳама ина мегам не ки бовар ка апай Мерафрӯз ягон ҳами гапот набуд ягон гапот набуд духтаро пухта меёри духтаро пухта ҳам мефаҳманд
вообще قطفای آورده هیچی را نمیفهمن. اپا میرفروز خودت گو میگم خبی اوچا بیارو میگو که اوچا یگون زیزده یگون کتنش اوچا تنایور ایوال نه اپا میرفروز آخه تهنه دیگه آدم ها را میبینی هم خسما خیلی میگن جای ستایشه که من اوچا هم برای من فکر میکنم که اوچا من نواردم اوچا پای او دختره که من خونشدگی را ندید والنینه ما را ندید من فکر میکنم اگر میواردم دیل پلیز میزد با او کاری کدگیشته میمورد چی در خورم خیلی راست که هم خیلی بود اپا میرفروز همون سومایه را میبروردی بست بود ما را چی با سرگردان کدیست ما ایما گرسیو دنی میرفت پرت افتیمون چی گفتنی؟ مقصد هیچی گفتنی نیستم نه صورتی حلال من گرفتای نه ویدیوی حلال یگون چیز در کار نیستای جایزه هم در کار نیستای اپا میرفروز تو ما بیار بته هیچ کس هم هست مقصد نمیستم وقتی بچه ما را دوسته فاتاست یا کردن اپا میرفروز کدام فاتاستیا کدام فاتاستیا کدام فاتاستیا کو فاتاستیا